салом алейкум ба ҳама мусулмонони рӯи ҷаҳон. рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак боша. худованд дар ин рӯзи ҷумъа ҳамаро ба муроду мақсадаш барасонад. чӣ хеле ки мебинед ина ман хестам камтар кӯдаконда шир биринҷ кардам. моро имрӯз прививка гуфтагиан, иншоллоҳ ман мебурам айберон поликлиникамона пешои хонамона нишон метиҳам. иҷа поликлиника дар хонаи ман наздика, кай ман ҳамаша ба шумо нишон метиҳам. ҳар се кӯдакома прививкаи ман то гуфтагиам. иншоллоҳ имрӯз гош мекунам. подписчикони азиз, бо мо бимонед. боз ҳамин субҳи зебои ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак бошад. ман саҳар қатъи сураи каҳфа хондум. ҳар рӯзи ҷумъа ман сураи каҳфа мехонам. ина мо биромадем, гӯспандома ман каҳ кардам, бизичаома каҳ кардам, барачама додум. мо мебироем мерем. инами хонаҳои ман. инаи здания даиҷа ферма наздикаи мода инҷа да алкоткада ҳаваёда мебаранд коргарои фермада. ина хонаҳои ман. ина остановка дар пеши дарвозамай. инаи агаротҳои манай. калона 30 соти пай агарот калониш. ҳамаям иҷада картишка мекунем. анаи пеши хонада як 3 соти кушда пиёз мекунем. баъди хонаи ман усул лесай. кати бачамо шав сураи лилафира гуфтем. бачам азёр кард сураи лилафи қуройшина азёр кард бачам. кӯшиш кардестам ами майдакишон намозхоншон кунам, қуръонхоншон кунам, дарсшон додестам. бачаи майдаким ку уқа гӯш намекунад, бачаи калоним кати бисёр мо заниматься мекунем. анаи магазин монай. ина магазин, ина хонаи ман. наздика кем ами хонаи соҳиби магазин монай. ина иҷаш библиотека ҳаст. талабое ки мактаб мехонанд яна иҷа китоб дар кора мегиранд, мехонанд, мебиёранд, меспоранд. анаи магазини майдаак монанд. автобус иҷа мода мегарда. талабоя мактаб бурда мебиёра автобус кати сапровождаёши ягон муаллима кати. анаи поликлиникаи майдаки пеши хона монанд. фрӯ ина духтаромо расидем. қатъи кӯдако қинем, ман дига камера када наметонам. аз мо дароем.
духтаракои хушро мо буромадем. Иҷа беҳад одам бисёр буд. Иҷа вақти қишлоқа ҳама самакат кати омадем. Раҳои дурбудагиш мошин кати мо наздиктарем. ҳамихе мо якум омадем. моро гуфтанд ки шумо барвақт биёед. одамо нав омадистем. ҳамихе як мерем хона иншоаллоҳ як ош мепазем. ай поликлиника мо буромадем. магазин ромада камака харидча кардам. ака дай магазини мо ҳама вақт чизи ба дилта намеояд. якҷа қишлоқай дая ҳафта як бор ду бор меорам. худам дада танаски гирифтам. инами хали чизо барои кӯдакора гирифтам. муҳаммад фотимара прививкаи манту кардан. мустафора ягон прививка накардан. просто диданша. насиб иншаалло гуфтан рӯзи душанбе биёрешона. рӯзи душанбе прививкаи клеш мекардиян муҳаммаду мустафоя ҳардушаи мантуошона проверка. анамихе то обед анами қадар кор кардемо. иншоалло аз ай обед то бега чӣ кор мекунем. ма ба навор мегирам. ина духтаракои азиз оши мо тайёр шуд. анамихе рӯзи саиди ҷумъарама пешвоз мегирам. ман намози пешинима хондам. анамихе ака кати ҳар сеи кӯдакаком шишта мехӯрем. инаи салати шакарова кадаме будонама худам тайёр карда. салати тоҷикистонӣ камахкам када яктавӣ кадем. ма кадоме ки хурдеста боша ҳама да иштиҳои том. ҳамирӯза влога ба охир мерасонам. духтарако маям дастгирӣ кунем. раҳмат барои аз подписчикое ки суханои рад намекунанд, дастгирӣ мекунанд. омада ҳам як ҳафта навка шудагим ташид. як ҳафта шида шудан ма 50 подписчик буд. 34 ташид. рости дилам монд. гуфтум намекунам ки духтарако дар прямой эфиршон кардам. гуфтан ҳама ҳамихе имрӯз ай ҳамая гирифтан. хай ҳозир омада бо чилидагия фиш кардан мегирем. умед мо наканда намекунем. боқӣ ҳаматон дар паноҳи аллоҳи меҳрубон.